имрӯзҳо мардуми шаҳру деҳоти Панҷакен аз коҳиш ёфтани сирояти коронавирус форихбол гардиданд. Дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва серодам қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя намекунанд ва тавсияи табибонро ба назар намегиранд. Ин ҳолатро мо дар маркази шаҳр, дар бозори назди соат ва бозори марказӣ дучор гардидем. Бархе аз фурӯшандаҳо ва харидорон бо вуҷуди тадбирандешии мутахассисон боз ба талаботи ҳатмӣ, пӯшидани даҳонбанд ва риояи фосилаи иҷтимоӣ масъулият зоҳир намекунанд. Дар роҳҳои пиёдагарди хиёбони Рӯдакӣ партовҳо ба чашм мерасанд. Дар хатсайрҳо бошанд, фосилаи иҷтимоиро умуман риоя намекунанд. Бархе аз роҳбарони алоҳида баҳри риояи қоидаҳои гигиенӣ чораҳо намеандешанд. Бозори марказӣ хеле серодам буда, фосилаи иҷтимоӣ инҷо умуман риоя намегардад. Бархе аз харидорону фурӯшандаҳо бедаҳонбанд буда, тавсияи мутахассисонро ношунида мегиранд. Бо вуҷуди тадбирҳои андешидашуда аз тарафи ситоди шаҳрӣ алайҳи паҳншавии сирояти коронавирус ва ҳайати шахсии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен, бозрасии давлатии автомобилӣ ва дигар ташкилоту корхонаҳо ҳастанд нафароне ки оддитарин талаботи гигиенаи шахсиро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ риоя намекунанд. Наворҳои мо аз хиёбони марказӣ, бозорҳо, деҳаи Сӯҷина гуфтаҳои болоро тақвият медиҳанд. ҳамшаҳриёни азиз, эҳтиромона аз шумо хоҳиш менамоем ки худ ва наздиконатонро аз бемории сирояти коронавирус COVID-19 эҳтиёт намоед. Дар хона нишаста безарурият ба кӯча набароед. ҳангоми ба кӯча баромадан ё ба нақлиёт савор шудан ҳатман аз ниқоби тиббӣ истифода намуда зимни мулоқот ва вохӯрӣ бо даст салом накунед. фосилаи муайян кардаи табибонро риоя намоед. ниқобҳои тиббӣ ва дастпӯшакҳои истифодашударо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва кӯчаҳо напартоед. ба таҳаллука нафтода дар сурати пайдо гардидани нишонаҳои беморӣ ба табибони оилавӣ тамос гиред. дар хотир дошта бошед ки саломатии ҳар як шахс дар дасти худи ӯст. саломату сарбаланд бошед, ҳамшаҳриёни азиз. Агар аз ҷониби нафарони алоҳида талаботи гигиенаи шахсӣ риоя нашавад, онҳо метавонанд аҳли хонавода ва атрофиёнро сироят намоянд. вақти он расидааст ки мақомоти дахдор нисбати он роҳбарону шаҳрвандоне ки талаботи пешгирӣ аз паҳншавии коронавирусро риоя намекунанд, чораҳои қатъӣ андешанд. зеро бепарвоии бархе аз нафарони ҷомеа паёмадҳои нохуш меоранд ва замина барои хуруҷи нотакрори коронавирус мегарданд. дар ҷараёни ин санҷиш дар як қатор муассисаву корхонаҳо аз ҷумла назди бинои трести Панҷакенсоз, Амонатбонк, ошхонаву чойхонаҳо ва муассисаҳои хизматрасон дар асоси тавсияҳои додашуда камбудиҳоро ислоҳ намуда барои риояи талаботи санитариву эпидемикӣ гигиенаи шахсӣ тадбирҳои мусоид оварда шудааст. аз ҷумла дар даромадгоҳҳои қаҳвахонаи Дӯстӣ, чойхонаи Роҳат, ошхонаҳои шому саҳар Истиқлол шахсони мутасаддии ҳарорати мизоҷонро санҷида риояи реҷаи ниқобиро талаб мекунанд ва барои дар фосилаҳои муайян нишастани мизоҷон тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. бо вуҷуди андешидани баъзе тадбирҳо то ба ҳол дар шаҳру деҳотамон масъалаи пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус пурра ба талабот ҷавоб намедиҳад ва бояд ҳар як инсон масъулият эҳсос намояд, эҳтиёткор бошад, чунки ин беморӣ оқибатҳои хатарнок ва фоҷиабор дорад. гузориши Фирӯза Одилзода Хайём Ҷӯраев ва Исмоилҷон Холов.